Бача, ту яхта дар ҷо мегардӣ? Эй, сигушка, хотир ҳамун калоно такаматра як соат амҷара наметавон, дар ҷо мегардӣ? Э, шеф, охи амрӯз омадум, аму гуфтум, ака Қурбон малаток авте, ҳафта малаток ба сарм омада, иҷа ҳафт коргартон Қурбон ном дошта. Наиша кай мечаспонӣ? Наиша кай мечаспонӣ? Оли ҷара буд кунем, мечаспонем. Иша кай буд мекунӣ? Ира каҷамаҷа бояд ҳафта ё биспорем, ира чӣ кориш кунем, ира? Чӣ кориш кунем? Гуфтем дар шкатур мешава, нашид охи, ина стяжкашам кардем, намешава. Намешава ки амира як қолин бикашему туй муборак бинависем. Ту ёта бача, ҳафта дар ҷо мегардӣ? Дод мезане, ҷанг мекуне, я Аллоҳ. Ман як такя кунам. Як қолин бикашему туй муборак бинависем. Ту ёта. Ту ёта. Э бача, э бача, ту ҳафта дар ҷо мегардӣ? Э синга, ҳафта дар ҷо мегардӣ? Чӣ бугӯ? Э бача, э чӣ ҳафта дар ҷо мегардӣ ту? Э синга, дар ҷо мегардӣ ҳафта? Я шкатокам рост мешава, я барна шудагӣ. Чӣ механди, ака? Барна шудагӣ я. Хай, окей. Намедонам. Шкатурда гуфтем мекунемаш, нашид. Намешава ки амҷара қолин бакас кунем я дарошта кашем, туй муборак. Ту ёта.